дуруд шунавандагони азиз, таҳаввулоти охирини Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман рӯи мавҷи радиои Моҷер мешунавед. Имрӯз ҷумъа 15 майи 2020 сол аст. дар Тоҷикистон шумораи шахсони мубталои коронавирус то 15 майи 2020 сол ба 1118 нафар расид. дар давоми як шабона рӯз 4 нафар беморон вафот карданд. тибқи маълумоти портали ягонаи миллӣ оид ба коронавирус, шумораи умумии қурбониён ба 33 нафар расид. дар давоми рӯз дар кишвар 211 ҳолати нави сирояти навъи COVID-19 ба қайд гирифта шуд, ки ин бузургтарин нишондиҳанда аз оғози ошкор кардани вирус дар Тоҷикистон мебошад. то имрӯз дар муассисаҳои тиббиву табобатии ҷумҳурӣ таҳти назорати табибон 4297 нафар шаҳрвандон қарор доранд. ҷумҳурии Туркия ба Тоҷикистон дар мубориза бо вируси COVID-19 кӯмак кард. бо дархости Вазорати тандурустӣ ва ҳифзи иҷтимоии аҳолии ҷумҳурии Тоҷикистон истеҳсоли 100 000 ниқобҳои муҳофизатӣ ва 1000 маҷмӯи тиббӣ барои тақсимот байни шахсони дар мубориза бар зидди эпидемияи хатарнок фаъолияткунанда, хусусан кормандони соҳаи тиб оғоз ёфт. гуфта мешавад дар изҳороти намояндагии агентии ҳамкории байналмилалии Туркия. дар робита ба ин тасмим гирифта шуд, ки ба фармондиҳии қушунҳои сарҳадӣ 10 000 ниқобҳои тиббӣ барои кормандони ин сохтори низомӣ, ки дар нуқтаҳои сарҳадӣ, дар фурудгоҳҳо ва нуқтаҳои гумрукӣ кор мекунанд ва асосан бо шахсони хориҷӣ дар тамос ҳастанд, тақсим карда шавад. илова бар ин, дар доираи мубориза бар зидди хуруҷи COVID-19 тақсимоти маводи хӯрокворӣ барои 1000 оилаи ниёзманд низ идома дорад. агентии ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ рӯйхати оилаҳои ниёзмандро, ки дар ноҳияҳои Рӯдакӣ, Ҳисор, Файзобод, Варзоб ва Шаҳри Нав истиқомат мекунанд, тартиб дода ҷиҳати расонидани кӯмак пешниҳод кардааст. дар доираи мубориза зидди вируси COVID-19 Туркия ба зиёда аз 60 кишвари ҷаҳон аз ҷумла Иёлоти Муттаҳидаи Амрико ва Бритониёи Кабир кӯмаки башардӯстона фиристодааст. шумо охирин хабарҳои Тоҷикистону ҷаҳонро мустақиман шунида истодаед. вазири корҳои хориҷии Тоҷикистон Сироҷиддин Муҳриддин бо дабири созмони ҳамкории Шанхай Владимир Норов гуфтугӯи телефон кард. дар суҳбати телефонӣ байни вазири робитаҳои хориҷии Тоҷикистон ва дабири созмони ҳамкории Шанхай паёмадҳои иқтисодӣ ва иҷтимоии коронавирус мавриди баррасӣ қарор гирифт. суҳбати телефонӣ имрӯз 15 май сурат гирифтааст ва зимни суҳбат инчунин натиҷаҳои видеоконференси вазирони корҳои хориҷии кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай, ки 13 май баргузор гардида буд, муҳокима карда шудааст. зарурати муттаҳид сохтани кӯшишҳо, зуҳуроти минбаъдаи ягонагӣ ва кӯмаки мутақобила дар дохили созмон барои бартараф намудани оқибатҳои иқтисодӣ ва иҷтимоӣ аз пандемияи коронавирус мавриди баррасӣ қарор гирифтааст. инчунин дар суҳбати вазири корҳои хориҷии ҷумҳурӣ бо дабири созмони ҳамкории Шанхай тақвияти механизмҳои ҳамкорӣ аз ҷумла тавассути таъсиси шӯрои ҳамоҳангсоз оид ба мубориза бо таҳдидҳои эпидемикӣ дар фазои кишварҳои узви созмони ҳамкории Шанхай таҳия ва қабули консепсияи созмони ҳамкории Шанхай ва нақшаи амали амнияти озиқаворӣ бори дигар тасдиқи худро ёфтанд. ва аз душанбе ба Тошкент меравем. аз кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқи Ӯзбекистон аз ин ба баъд талаб карда мешавад, ки раванди боздошт, кофтукови шахсӣ ё ҳангоми бозпурсии шахси гумоншавандаро сабти наворӣ кунанд. қонун дар бораи ворид намудани тағйирот ба моддаҳои дахлдори Кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Ӯзбекистон аз имрӯз 15 май мавриди амал қарор гирифт. хабар медиҳад агентии Фарғона. тавре аз рӯи дастуроти нав ба Кодекси мурофиавии ҷиноятии ҷумҳурии Ӯзбекистон бармеояд, раванди ҳама гуна амалҳои мурофиавӣ аз ҷониби муфаттиш сабт карда шуда, ҳамчун маводи исботкунанда дар парванда
ҳамроҳ мегардад. илова бар ин аз рӯи тағйиру иловаҳо ба кодекси мурофиявии ҷиноятии ҷумҳурии Ӯзбекистон аз ин ба баъд муфаттиш, прокурор ва судя муаззаф гардиданд, ки пас аз муайян ба татбиқ кардани чораҳои маҷбуркунӣ дар нисбати айбдоршаванда ба мисли ҳабси хонагӣ, ҳабси пешакӣ ва ҷойгиркунии маҷбурӣ дар муассисаи тиббӣ бояд фавран хешовандони наздики гумонбаршаванда хаттӣ огоҳ карда шаванд. қабл аз ворид намудани тағйирот ба кодекси мурофиаи ҷиноятии ҷумҳурии Ӯзбекистон, вакилони парлумони ин кишвар дар мавриди санҷиши маҳалли ҷинояти махсусан вазвин, ҷустуҷӯ, санҷиши далелҳо дар ҷои ҳодиса ва таҷрибаи тафтишотӣ сабти видеоӣ ҳатмӣ карданд, ки ин ба таъмини шаффофияти кори тафтишотӣ дар нисбати гумонбаршаванда равона гардидааст. дар Ӯзбекистон таи солҳои ахир ҷазо барои шиканҷа пурзур карда шуд ва масъулият барои иштирок дар шиканҷа низ ҷорӣ карда шуд. аммо ҳомиёни ҳуқуқи инсон қайд мекунанд, ки муносибати бадрафторӣ дар маҳбасҳои ин кишвар ҳамоно вуҷуд дорад. ба ақидаи онҳо барои ислоҳи вазъ назорати ҷамъиятӣ дар ин самт бояд тақвият дода шавад. муҳлати мурури ҷиноятҳо вобаста ба шиканҷа низ бояд бекор карда шавад. мурофиаҳои дахлдор кушода ва ба ҷабрдидагон ҷубронпулӣ татбиқ карда шавад. охирин хабарҳои рӯзро шумо мустақиман рӯи мавҷи радиои муҳоҷир мешунавед ва ба кишварҳои балтикӣ меравем. Литва, Латвия ва Эстония аз 15 май сарҳадҳои худро байни ҳамдигар боз карданд, ки қаблан бинобар хуруҷи сирояти коронавирус баста шуда буд. сокинони ин кишварҳо метавонанд дар байни худ озодона ҳаракат кунанд, ба шарте ки онҳо дар давоми 14 рӯзи охир берун аз кишварҳои балтикӣ нараванд ва бо сироятшудагон тамос нагиранд. аз ташрифоварандагон аз дигар кишварҳо мисли пешина талаб карда мешавад, ки карантини ҳафтаинаро гузаронанд. сарвазири Литва Сеулис Сквенелис ин иқдомро имкони бозсозии корхонаҳо ва инъикоси умед ба мардум ва баргаштан ба ҳаёти муқаррарӣ номидааст. вазъи коронавирус дар ҳар се кишвар нисбатан мусоид аст. афзоиши рӯзонаи шахсони сироятшуда низ рӯз аз рӯз кам гашта истодааст. дар ояндаи наздик Финляндия ва Лаҳистон низ ба минтақаҳои сайёҳӣ дар шимолу ғарби Иттиҳодияи Аврупо ҳамроҳ мешаванд ва ҳаракати рафтуомад барои сайёҳон низ таъмин карда мешавад. қаблан кишварҳои дигари Аврупо сарҳадҳои худро дар шаклҳои гуногун боз карданд. тибқи иттилои матбуоти Хорватия, аз 9 май ин кишвар ба иҷозати сайёҳони хориҷӣ барои вуруд ба қаламрави худ шурӯъ кардааст. бо вуҷуди ин расман сарҳадҳои Хорватия то ба ҳол баста аст. Хорватия метавонад яке аз иштирокчиёни долонӣ сабт шавад, ки ба сокинони як қатор кишварҳои Аврупо барои шароити нисбатан мусоиди эпидемиологӣ имкон медиҳад, ки дар соҳили баҳр истироҳат кунанд. кишварҳои Иттиҳодияи Аврупо аз ҷумла кишварҳои минтақаи Шенген дар нимаи моҳи март ба ворид кардани маҳдудиятҳо ё пуррабастани сарҳадҳо шурӯъ карданд, аммо интиқоли борҳо қатъ нагардида буд. воридшавӣ ба давлатҳои минтақаи Шенген барои хориҷиён аз кишварҳои сеюм аз ҷумла Русия низ баста шуд. ин мамнуниятҳо ҳоло то 15 июн тамдид карда шудааст. расонаҳои олмонӣ хабар медиҳанд, ки ҳукуматдорони ин кишвар ба нақша гирифтаанд, ки то 15 июн марзҳои Олмонро бо Австрия ва Швейтсария воз кунанд. инчунин бояд то ин сана сарҳади ҷумҳурии Чехия ва Австралия ва Словакия низ кушода шавад. идомаи хабарҳои рӯзро шумо мустақиман мешунавед ва назар мекунем ба вазъи маълумоти пешниҳодкардаи вазорати корҳои дохилаи Русия. тибқи иттилои ниҳоди қудратии Русия, шумораи ҷиноятҳо дар байни муҳоҷирон дар Русия кам шудааст, аз ҷумла ҷиноятҳои ғоратгарӣ, дуздӣ ва розанӣ, ки қаблан бо ин гуна ҷиноятҳо мақомоти ҳифзи ҳуқуқ муҳоҷирони меҳнатиро бештар муттаҳам медонистанд. хабар медиҳад РИА Новости. баъзе коршиносон изҳори нигаронӣ карда буданд, ки чораҳои маҳдудкунандаи вобаста ба вируси COVID-19 метавонад шумораи ҷиноятҳои ба мисли роҳзанӣ, ғоратгарӣ ва дуздиро аз ҷониби муҳоҷирони меҳнатӣ зиёд кунад, аммо ин пешгӯиҳои коршиносон амалӣ нашуд.
گفته می شود در گزارش. علاوه بر این شماره جنایت هایی که در کوچه و خیابان ها، باغ‌ها و مرکزهای استراحتی و فراغتی صادر شدند 7.1% کاهش یافته است. شماره جنایت ها در بین شهروندان خارجی 1.2% از جمله جنایت کشتار 2%، غارتگری 8.1%، جنایت راهزنی 9.4% و دزدی 5.5% در این دوره در روسیه کاهش یافته است. همین طریق وزارت کارهای داخلی روسیه خبر می‌دهد که صادرشوی جنایت ها از جانب مهاجران طی چند ماه باز تمایل پست شوی را دارد. سامیان عزیز، آخرین خبرهای تازه روز را شما مستقیما روی موج رادیوی مهاجر شنیدید. سلامت باشید و با رادیوی مهاجر بمانید.